Ҳами говода я алаф намекунӣ, ич хели занакай. Ҳами бечора гово мурди ангиш нагида. Ма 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 эш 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 эш. Ма ина ма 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 ма. Шерали! О о! О да охири гов я обрез. О сина ина омадум. Омадум омадум. Тез ку. Вал мал. Ина рехтим ина. Ҳад ҳада ку. А эш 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 биё биё. Эш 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 гови нағз мешава. Эй худо хоҳ нағз мешава. Ҳами занак аҳ одам нашиде, аҳ одам, аҳ ҳами кор дастиш дар ҳами кори қишлоқ начаспид. Фақат ҳами нохуноша молекулияву молекулия чияй кардаш рӯзи дуроз усма усурма мекуна. О намеояд гов мол нигоҳ кунӣ. Ҳа мардак? Кани ҷа биё. Э гӯш кун, ту ягон кор бори ҳами хонаро мекунӣ? Бо чӣ дард дорӣ? Мардак рангои нохунон безефте, рангош алиш кун. Э ҳами ту қатъи ҳами нохуни сару рӯиш кард, ту ку ман безор шидам. Гӯш кун, ман ҳами хонаву дар ҳами кори хона безор шидам. Ман бирам я истироҳат кунам, охи як рӯз ду рӯз биё ту кор кун. Бо чӣ уфуф дорӣ? Ҳе мардак? Ҳа. Ман ҳозир дар телевизор як чӣ дидам, а? Бо чӣ дидӣ? Бо ягон нохуну лаку пак ё модаи нав биромадай? Фикри шумо фақат дар нохуну лаки. А, фаҳмидам. Лавотуно хел бирома мекунӣ? Не охи. Дар телевизор дидам, дар Афғонистон мардаку заношона фурӯхтаст. Э не, тоба кардам, ҳам хела мешидай. Мардаке, агар худмон дар Афғонистон зиндагӣ мекардем, ба шумо мара мефурӯхтем? Ман тура мефурӯхтум? Не, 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 ҳаргиз намефурӯхтум. Ҳамин гапи мардакӣ намефурӯхтум зана. Мардаке, шумо мара дӯст медоред, не? Саросима наша, занакҷон. Агар мо дар Афғонистон мешидем ку, ман тура намефурӯхтум. Ҳамун духтархараку, занхараку меомаданд ку, ман тура тӯҳфа мекардам. Раҳим Продакшн. Э сайёра! Э ҳами афтои гармӣ дар шарт будоз бироем охи прогулкам бидронӣ. Э духтари хола, э э қишлоқи мора ку ҳар кас бо мо инҷа ҳар каса раҳ наметем дар қишлоқ, фаҳмидӣ? Яхе одамо орзу доранд қишлоқи мора дида, фаҳмидӣ? Замони ту талабак мегардам хел, зан намегирӣ ту. Насиб боша иншолло ҳам пешака ақиб туяд. Ман тура мегум, худам дилам ҷиз ҷиз мекунад. Медонам охи, ту орзу дорӣ ки ман тура бигум зан бигирӣ, ту намегумуд. Хак намегирам охи, намегумуд. Чикор кунем? О лағу? Ина омада. Ҳав ту омада. Ану майдаки шай ту. Калони шай ма. Ассалому алайкум. Духтарак шурӯъ мумкин аст шуморо гап тин? Қатъи ҷонуме. Шинос шавем мегум. Чӣ банда охи, мо ҳам дар ҳами афтои гармӣ ҳами басен мебарам гуфт ки ҷо мебарам. Зиқ шиде на. Мо гуфтем аки тоқа нарем. Фаҳмидӣ мо ҳам Иҷо, иҷо. Ин ҳами гуфтем ки ошхона мерем, сари як пиёла чой мешинем, ба басен. Ҳаминҷа нағз набуд? Не, рафтем, суҳбат мекунем, сири ина бо кадоме занг зад. Мебахшӣ. Одами неважный. Имонш бисту даҳ полисаи. Оз як дақиқа. Не, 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 отказ. Мо кантара кор дорем, а? Кор дорем мо. Дарав кор. Ҳавая, ба ягон рӯзга ошхона мешава. Номеротона наметиҳен? Номер? Ҳо, номеротона те ба телефон шинос шавем. Номер метиҳем мо? Номершо бигирем, бигирем. Не ки баланс надора. Нафаҳмидам. Номер метиҳем, не ки номромо шод надора. Шод надора? Ҳо, ҳавая мегӯм ки мо зангтон мезанем. О намеша охи, на айса на оса телефон карда намеша. Намеша. Надошта боша. Шод ясимдисима? Не. Не. Ҳами шумо ду нафареда? Мо Ҳар ду дутон нафар. мехоҳед ки қатъи мо ҳамсӯҳбат ше. О, шинос ше. Шинос шем охи. Барем ҳар дутон 100 сумӣ дар телефономон парто. Ҳам мезанем дар телефон. Имрӯз хай натонем бо пагар. Имрӯз ошхона рафта натонистем. 100 сомон? 100 сомон номерои да, 100 сомон номерои мада. Ҳо, обши 200 сомон нақ меша. Бу қайна меша. Як дақиқа. Айси биё. 100 сумӣ мега? Чӣ мекунӣ? Духтарак бесто. Биёй биё наем мо мерем хтарас ки. Тамом, гӯш кун. Мо согласаться кардем ки, тез тез гап занем вақт надорем. Шумо рақамотонро мо дар ТМ мо шиносем қад шумо ба пулдор кишиде шод мегзаронед. Охи намешава. Пул надорӣ номер нестай, фаҳмидӣ? Намеша. Не, мо бепул шинос намешем. Намешем? Не. О, мо пул надорем. Надорем пул. Чӣ чӣ чӣ? Пул надорем. Пул надоре? Кор нест, пул нест. О пул ки надоред, то на чашмак задана гап додана кола биҷиқӣ намешава. Рост мегӯям. Ё гузарондане ки. Нарғул? Лаба лаба. Ман ёране ки нафаҳмидам. Чиба? Мо нафаҳмидам. Мо арӯз гап додестем ё банкама? Чӣ? Ҷумаре. Ана нав тиқимша. Ана и ҷондура иҷа бидура. Ана ки бурем даравда. Эс и бозира бозира. Эс эс ҳайёра. О кани у либоси? Бо ина ҳами қагав мезани бохи чарангам бачо мекна. Э ма э занак иҷа биё. Занак! Лабай, лабай. Не, ту иҷа биё, и чи аввала? Бо чо кард, охи то бағас дорӣ? Гӯш кун. Ту сари мара кадом рӯзе мехӯри? Дар ҳамин маҳалла ман гашта наметавонам. Мемони сарма бардорам дар ин маҳалла. Бо чо кард охи? Гап кагавза? Айдасии духтари ту сарма бардошта наметавонам. Чо кард духтари ман? Хайку афту намудаш ранги мардак, о либос пӯшишам ранги мардак адай. Охи ман ҳамира гуфтам, я либоси одам вори занона пӯшон. Гуфтӣ кирта надорам дар айни кризиси бепулӣ ман 200 сомон ай даҳанам ай ишками фарзандо зада дар ту додум. Рафтӣ кирта изор дузонди додиша. О кани дар танаш кирта? Охай напӯшама чӣ кор шуд? Иҷа биё. Иҷа иҷа биё. Тез ку. А ина би, ина би. Гина. Мара кани халачу мара ис. Гиргул драмшкай гушу. Э ту намефаҳмӣ гапа? Не, ту гапа намефаҳмӣ. Чо кардам отаҷо? Ту худто алпере карда асабои мада расидаасти ту. Чо кардам отаҷо? Чӣ чо карда? О ман дар ҳамин айни кризису бепулӣ ман 200 сомон ай ишками фарзандо зада дар ту додум. Бо қатъи пули дузанда 300 сум шид қарибе. Ту кани куҷо кардӣ ӯ либоса? Чӯ напӯшидӣ? Э отаҷо мада киртаи эзор тоҷики шумо маъқул нест. Маъқул нест? Не. Ба кани куҷо кардӣ неста? Нафорид ман пӯшидан ҳамсоя додам. Ҳамсоя додӣ? Э духтари ҳафтафаҳм, э ма бояд 300 сомон расход кардам. Э гӯш кун, ту сари маро вайрон кардеси, а? Э ма 200 сомон то дузанда 300 сум расход кардам дар кризисе. Ту чӯ дар ҳамсоя додӣ вая? Маъқул нашидай бо. Э ҳамин очаи тиам дар асл бигирем, ада маъқул нест, ба мебарӣ дар ҳамсоя метӣ. Чӣ?